Барномаи панҷ саволи мантиқӣ мебошад. Худатонро муаррифӣ кунед. Номи ман Олим, апа. Хуб, Олим, ҳозир ман ба шумо як савол медиҳам. Саволи мо мантиқӣ мебошад. Хуб фикр кунед, баъд ҷавобашро гӯед. Агар ҷавоби дуруст додед, 10 сомонӣ бурд мекунед. Хуб, якум савол. Мантиқӣ? Мантиқӣ. То тар накунӣ, намедроя, яхе одамо қоқ медроранаш. То тар накунӣ, намедроя, яхе одамо қоқ медроранаш. То тар накунӣ, намедроя, яхе одамо қоқ медроранаш. Бля! Бля, чӣ буд? Ҷавоби шумо?